салом дӯстон, ман Кавсар. пеш аз тамошои навор канали бародареро бо номи Аюбҷон Салимов пешниҳоди шумо мекунам ки бо омода кардани наворҳои ҷолиб, филмҳои воқеӣ ва садамаи самолёт машғул аст. чунки мақсади асосии террористон ҳамла ба меҳмонхонаи Тоҷмаҳал буд, вале аз сабабе ки агар онҳо яку якбора ба Тоҷмаҳал ҳамла мекарданд, полисҳо метавонистанд онҳоро зуд дастгир кунанд. аз ҳамин сабаб онҳо аввал ба якчанд маконҳои машҳури дигар ҳамла карда ва диққати полисҳоро ба худ ҷалб карда, террористони асосӣ бошад, меҳмонхонаи Тоҷмаҳал рафтанд. ссилкаи навори охири бародар дар описание ва комментария ҷой дода мешавад. дар омада наворро тамошо карда, лайк монда, саломи маро мерасонед. гурӯҳи Сулаймон комилан муҳосира шуда буд. Сулаймон бочкаи бензинро гирифта дар гирду атрофи мошин мерезонад, лек душман ба ӯ ҳуҷум мекунад. Сулаймон ҳарифро нобуд карда дарҳол бензинро оташ мезанад ва душманон дигар ба онҳо наздик шуда наметавонанд, лек Сулаймон захмӣ шуд. рӯзномаи Туркия хабар медиҳад ки ҷанг аз нав шурӯъ шудааст ва қисме аз низомиён ҳалок шудаанд. наздикони Сулаймон хавотир буданд. Нуран ҳам аз ин хабар огоҳ шуда хело ғамгин шуда мегуфт ман гуфта будам ба курьё наравад. Сулаймон ба ҳуш омада худро дар қароргоҳ дар нуқтаи тиббӣ мебинад ки айла аз дасташ дошта буд. дӯстон хурсандӣ мекарданд ки ӯ ба ҳуш омад. духтарак лаҳзаи ҳамонро танҳо намондааст. ба Сулаймон хабар медиҳанд ки духтаракро бояд гиранд. роҳбарияти курьё мегуфт мо хиҷолат мекашем вақте ки фарзандони моро сарбозони турк нигоҳубин мекунанд. раҳбарияти Туркия ба қароре омадааст ки барои кӯдакони ятиммонда мактаби махсусеро кушояд, лек то омода шудани иншоот қароргоҳи низомӣ макони амне мебошад. сарбоз Содиқро ёрдамчии Сулаймон таъин мекунанд, то духтаракро нигоҳ кунад ва ба Сулаймон фармон медиҳанд ба корҳои худ расидагӣ кунад, зеро ба зудӣ маросими ҷоизадиҳӣ шурӯъ мешавад. духтарча тамоман намехост аз Сулаймон ҷудо шавад. пинҳонӣ ба мошини Сулаймон нишаста пинҳон мешавад. маросими ҷоизасупорӣ шурӯъ мешавад. ногаҳон айла ба он ҷо меояд. сарфармондаи амрикоӣ ба онҳо ҷоиза дода ба қароре меояд ки то пайдо шудани наздикони духтарак ӯ бо Сулаймон бимонад. расми ин хабар то наздикони Сулаймон омада мерасад. нимет бо хурсандӣ номаи навбатиро мехонад, лек Нуран аз ин хабар на он қадар хурсанд шуда буд. мегуфт наход ки ин духтарак ин қадар барои ӯ азиз бошад. соли 1951 айла дар қароргоҳи низомӣ зиндагӣ мекунад ва ҳамаи низомиён аз ӯ парасторӣ мекунанд. ӯ ҳама вақт Сулаймонро пайгирӣ мекунад, лек як калима ҳам гап намезанад. Сулаймон мӯйҳои духтаракро кӯтоҳ карда хобаш мекунад. айла дар ҳама машқҳои низомии онҳо иштирок мекард ва низомиёнро тамошо мекард. ногаҳон дар ҳангоми сафҳои низомии онҳо ба он ҷо омада худашро рақами охирини қатор номида ба афсарон фармон медиҳад. ҳама ба ҳоли духтарак механдиданд. маълум шуд ки духтарак хати курьёиро хонда метавонад, лек намедонад номаш чӣ бошад. лейтенант китоби омӯзиши забони туркиро оварда акнун духтарак забони туркиро меомӯзад. дар китоб расми оилаеро дида мегӯяд модарам мурд, бародар надорам, аммо падарам ҳаст гуфта Сулаймонро ба оғӯш мегирад. айла ба Сулаймон мотоциклро нишон медиҳад ки Содиқ таъмир кардааст. ба ӯ фармон медиҳанд мотоциклро ба соҳибаш баргардонад. дар рӯзҳои истироҳатӣ низомиён ба Токио рафта айларо бо худ мегиранд. ба духтарак куртаи зебоеро мехаранд, бо ӯ бозӣ мекунанд ва бо ҳам расм мегиранд. Содиқ хабар медиҳад ки билохир наздикони айла пайдо шудаанд. Сулаймон мехоҳад аввал худаш танҳо ба онҳо вохӯрад. вақте ки ба он макон меравад, ба доми чиниҳо меафтад. маълум мешавад ки ин як дастисаи чиниҳо будааст.
али аз ин хабар огоҳ шуда ба назди содиқ рафта мегӯяд: ту чӣ хел иҷозат додӣ ӯ танҳо ба он ҷо равад? акнун чӣ хел ӯро пайдо мекунем? ногаҳон айла пайдо мешавад. ӯ он деҳаро медонад. содиқ мотоциклро ба кор медарорад. сулаймонро истимтоқ карда мехоҳанд макони қароргоҳи амрикоиро ба онҳо гӯяд. дар ин лаҳза али пайдо мешавад ва сӯи онҳо дод мезанад: мепаронам, ва онҳо сулаймонро озод мекунанд. онҳо аз фурсат истифода карда пеш аз оне ки дастгир шаванд аз он ҷо мегурезанд. қумандон ҳам сулаймон ва алиро меҷуст. қумандон ба назди онҳо меравад. дар фурсати охир онҳо худашонро ба қароргоҳ расонидаанд. қумандон хабар медиҳад: барои хурсандии низомиён қарор аст Мерлин Монро ба қароргоҳ ташриф орад. лек афсӯс, али дар навбатдорӣ мебошад. али хело беқарорӣ мекард. ӯ ин фурсатро дар тамоми умраш интизор буд. лейтенант ба али қавл медиҳад ки ман худам имзои Мерлинро бо расмаш ба ту мерасонам. консерт шурӯъ мешавад. сулаймон айларо ба китфаш бардошта ба назди Мерлин меравад. али дар ин лаҳза расми Мерлин Монроро тамошо мекард. диққати занро духтарак ҷалб карда айларо ба наздаш даъват мекунад. айла мегӯяд барои али имзои худро гузорад. Мерлин имзоро монда муҳри лабонашро ҳам дар расм мемонад. консерт идома дошт. низомиён хурсандӣ доштанд. ногаҳон ба расми дасти али хун пошида душманон алиро мепаронанд. воқеан чӣ қадар лаҳзаҳои ғамангез! ӯ ба орзуяш нарасида вафот кард. сулаймон ба дӯсташ видо мегӯяд. айла мегӯяд: ман ҳеҷ вақт туро танҳо намегузорам. тобистони соли 1951 сарбозони турк як сол мешавад ки дар сарзамини кӯриё ҳастанд. бояд ба зудӣ ин сарзаминро тарк кунанд. сулаймон намехост бе айла ба Туркия равад, лек духтарак шаҳрванди кӯриё буд. бояд ҳамин ҷо монад. қумандон ба сулаймон хабар медиҳад ки бояд рӯзи ҷумъа ба хона баргардӣ. ва барои духтарак роҳбари мактаби кӯдаконаи Анқара омадааст ки бинои мактаб аллакай ба итмом расидааст. сулаймон ва лейтенант Масъуд барои гусели айла мераванд. онҳо мактабро мебинанд. макони хубе ва муаллимони бомуомилае. духтарак ба назди дигар ятимон рафта суруди миллии Туркияро мехонданд. сулаймон аз мактаб мебарояд, лек айла аз пасаш падар гуфта меравад. ӯ қавл дода буд бе айла аз ин сарзамин намеравад. сулаймон духтаракро бо худ мебарад. айларо ба ҷуздон пинҳон карда мегӯяд садо набарорад. бояд ба киштӣ савор мешуданд. низомиёнро ҷустуҷӯ карда айларо пайдо мекунанд. лейтенант ба сулаймон мегӯяд ба хона равад. ҷанг дер ё зуд ба охир мерасад ва ӯ метавонад дубора баргашта духтаракро бо худ барад. сулаймон бо айла видо гуфта қавл медиҳад ки дубора баргашта ӯро бо худ мебарад. мегӯяд падар бояд ҳама вақт барои фарзандаш мубориза барад. киштӣ ба сӯи Туркия шино мекунад. дар соҳил бародараш бо янгааш ӯро пешвоз мегиранд ва хабар мекунанд ки Нуран бо дигар кас оиладор шуд. нуран мегӯяд амакаш ӯро бо дигар кас оиладор кардааст. мегӯяд ман ба ту лозим набудам. он духтарак барои ту муҳим буду халос. сулаймон ба назди падараш рафта мегӯяд бо дилхоҳ духтар хонадор мешавад.
баъди 5 моҳ сулаймон бо ҳамсараш нимет ба Истанбул меоянд. мехоҳад бо кӯмаки сафорати кӯриё айларо пайдо кунад, лек номи духтаракро иваз кардаанд. ёфтанаш мушкил. ҳамсараш ба ӯ кӯмак карда мехоҳад духтаракро пайдо кунанд, лек ҳеҷ нафаре намехост ба онҳо кӯмак кунад. ҷанг то ҳол идома дошт. баъди 47 сол дар Туркия заминларзаи шадиде ба амал меояд. Сулаймон ва Нимет тавонистанд аз хона ба берун бароянд. ҳамаи минтақа вайрон шуда, сокинон бехона шуда, бисёриҳо ҳалок шуда буданд. ба хатар нигоҳ накарда Сулаймон ба хона даромада расми айларо мебинад. ин қадар солҳо гузаштааст, то ҳол ӯ айларо пайдо накардааст. рӯзе ба назди Сулаймон журналистони телевизиони кӯриё меоянд. онҳо мехоҳанд дар бораи ҷанги гузашта филмеро ба навор гиранд. ҳама дар бораи ҷанг ва талафот мегуфт, аммо Сулаймон як достонеро дар бораи ҷанг бо худ нигоҳ медошт. онҳо розӣ мешаванд дар пайдо кардани айла ба Сулаймон кӯмак мекунанд. журналистон ба архиви ҳамон мактаб рафта якчанд ҳамсинфони ӯро пайдо карда аз онҳо номи дигари айларо мепурсанд. журналистон ин хабарро ба Сулаймон мерасонанд. лек духтараш аз ин кори онҳо розӣ набуд. падараш Сулаймон ба сактаи қалб гирифтор шуда буд. журналистони кӯриёӣ хабар медиҳанд ки онҳо айларо пайдо кардаанд. онҳо хело заҳмат кашида билохир ӯро пайдо кардаанд. ба норозигии духтараш нигоҳ накарда журналистон мехоҳанд баъди ин қадар солҳои пазмонӣ айларо ба Сулаймон расонанд. онҳо ба назди айла омада расмҳоро ба ӯ нишон медиҳанд. зан ашкҳояшро дошта наметавонист. ӯ як дақиқа ҳам падарашро фаромӯш накарда буд. соли 2010 Сулаймон ва Нимет ба Сеул, пойтахти Кӯриё сафар мекунанд. вохӯрӣ бояд дар боғ анҷом дода мешуд. онҳо дар мизе дар даруни боғ нишаста буданд. Сулаймон ба ин тараф нигариста занеро дида мешиносад ки айла аст. зан Сулаймонро ба оғӯш гирифта ашкҳояшро дошта наметавонист. Сулаймон айлаи хурдиро ба хотир оварда ашкҳояш беист мерехт. Сулаймон ва айла баъди 60 сол бо ҳам вохӯрданд ва дигар ҳеҷ гоҳ ҷудо намешаванд то замоне ки марг онҳоро ҷудо накунад. тибқи ҳисоботи ЮНИСЕФ ба мисли айла ятимон 28 миллион буд ва қисми аз ин дар Туркия зиндагӣ мекунад. аз ҳама лаҳзаи ғамангези ин филм лаҳзаи дидор буд, вақте ки саҳнаи Сулаймон ва айлаи ҳақиқӣ нишон дода мешавад. онҳо ҳамаш ки хурсандӣ ва ҳамаш ки дардовареро мерезонданд. дардовар ва ғамангез он буд ки бо амри тақдир онҳо аз ҳам ҷудо шуда натавонистанд бо якдигар ҳамчун падару духтар зиндагӣ кунанд. бо ҳамин филм навори мо ва ин саргузашти ғамангез ба охир мерасад. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад. ба ссилкае дар опсияне буда ва ба комментария дар омада ссилкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр, то наворҳои баъдӣ. худоёро мададгоратон.